Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Инак нашри навбатии барномаи 90 дақиқаро манзури шумо мекунем. Имрӯз дар барномаи 90 дақиқа коршиноси футбол, меҳмони ҳамешагии барномаҳои мо Тоҳир Муъминов қарор доранд, ки имсол ба сифати таҳлилгар ва ҳамчунин коршиноси футбол дар чемпионати Лигаи Олӣ фаъолият хоҳанд бурд. Хуш омадед ба барномаи 90 дақиқа. Ва албатта, дӯстони арҷманд, баъд аз бозиҳое, ки шаби гузашта баргузор шуд дар рақобатҳои Лигаи Қаҳрамонҳо, ки Истиқлоли мо ба бохт рӯбарӯ гардид, то як андоза акнун мегузорем мавзӯъҳои дигарро, махсусан чемпионати дохилӣ, ки рӯзҳои истироҳат баргузор шуданд бозиҳои даври дуюм. Хуб, биёед, сараввал ба натиҷаҳои ин бозиҳо мутаваҷҷеҳ мешавем. Чаҳор рақобат сурат гирифт дар ин ҳафта. Дидори дастаи Равшани Кӯлоб ва Истиқлол бинобар сабаби иштироки Истиқлол дар Лигаи Қаҳрамонҳо мавқуф гузошта шуд. Хуб, Файзканд дар сафар бо ҳисоби 3-1 ғалаба ба даст овард. Истаравшан бозиро дар майдонаш мусовӣ анҷом дод. Хуҷанд бошад, бо се голи беҷавоб Равшани Зафарободро шикаст дод. Клуби марказии варзиш Артиш бошад, бо як гол бар Регар ТадАЗ пирӯзӣ ба даст овард. Хуб, суоли аввалине, ки аз шумо пурсон мешавам: умуман шумо бовар доштед, ки Файзканд дар сафар баъд аз шикасти калон аз Истаравшан бар Эсхата пирӯзӣ ба даст меоварад? Ну, во-первых, Файзканд — команда, которая третий год выступает в нашем чемпионате и не имеет своего поля на данный момент. Поэтому играть ему на выезде или дома без разницы. Он все игры практически играет на выезде. Поэтому, ну, после такого поражения крупного в первом туре от Истаравшана Файзканд собрался и обыграл команду, которая в Согдийской дерби обыграла Худжанд. Бале, хуб, биёед, акнун шарҳу тавзеҳро аз рақобати нахусти давр оғоз мекунем, аз ҳамин дидор, яъне Эсхата, ки ин даста ҳам ҳоло майдони хонагӣ надорад дар мавсими имсола, чун гуфта мешавад, ки майдони Спартак дар шаҳри Хуҷанд омода нест барои мавсими имсола. Ва ин бозӣ дар варзишгоҳи Истаравшан баргузор гардид. Эсхата мағлуб шуд. Умуман, шумо инҷо кори мураббиёнро бештар медонед барои натиҷаи ҳамин бозӣ ё чизи дигар? Я думаю, что после Согдийской дерби, когда Эсхата обыграла Худжанд, и на эту игру, зная, что соперник проиграл первый матч крупно 5-0 Истаравшану, наверное, команда и, может быть, в какой-то степени руководство были уверены, что они уже заранее взяли три очка, что они обыграли Файзканд. Файзканд будет не в состоянии противопоставить им игру, значит, не смогут собраться после крупного поражения. А получилось все, в общем, наоборот. Команда Эсхата выглядела очень неважно, а команда Файзканд собрана и грамотно отыграла игру, и вследствие чего взяли три очка. Агар ба Файзканд мутаваҷҷеҳ шавем, дар оғози мавсими имсола шумо дастаро ҷамъоварӣ кардед ва баъдан, яъне, аз мақом рафтед ва мураббии дигар барои унҷо. Гуфта мешуд, ки Файзканд акнун бояд натиҷаҳои баландтар нишон бидиҳад дар мавсими имсола. Шумо чӣ назар доред? Оё ҳамин ҳолат мешавад барои дастаи Файзканд? Не, ну тут моей большой заслуги нету. Мы, ну, такое руководство попросило, чтобы начать тренироваться, начать собирать команду, что команда будет выступать. А в итоге, значит, директор клуба Хабибулло Кадыров сказал, что надо поменять главного тренера. Контракта со мной не было, так что меня никто не увольнял. А поменять причина, значит, они говорят, что мы устали, что команда играет на выживание. Мы, может, мы изменим, поменяем тренера, может, игра изменится и результат изменится. Это их обоснованные факты, которые они говорят. Бале, хуб, бармегардем ба ҳамин бозӣ. Кори мураббии эрониро дар ин даста шумо чӣ гуна баҳо медиҳед? Ҳамин натиҷае, ки барои Файзканд шуд, кори мураббӣ аст ё танҳо бозии хуби футболбозон боис ба пирӯзӣ шуд? Ну, без тренера здесь не обошлось, без тренерской руки, потому что тренер ставит игру, тренер подводит команду к определенному матчу, поэтому я думаю, что это чисто тренерская заслуга, что он сумел подвести после крупного поражения в домашнем матче, смог ребят как-то взбодрить, и ребята выдали очень хороший матч. Ба назари шумо, ки аз ҳама беҳтар дурахшид дар ҳамин рақобат аз тими Файзканд? Ну, здесь сложно сыграть, ну, с кем я общался, значит, очень хвалили вот 30 номера Артур Багдуна, он очень эффективно сыграл. Ну, в общем, в целом вся команда сыграла очень собрано и очень дисциплинированно. Яъне тамоми даста хубтару беҳтар бозӣ карданд. Да. Хуб, дар умум Файзканд ба назари шумо дар мавсими имсола метавонад ҳамон чизе, ки болотар ишора кардед, натиҷаҳои хубтар ба даст оварад, на ҳамеша барои наҷот ёфтан мубориза мебарад? Тут, знаете, сейчас новый формат чемпионата в два круга, когда после окончания второго круга пять команд будут играть за чемпионство и пять команд будет за выживание. Сейчас будет вся борьба идти, чтобы попасть в эту пятерку, играть за чемпионство. Те команды, которые будут играть за выживание, это будет совсем другой футбол. Значит, и что здесь мы увидим? Смотрите, от того, насколько интерес будет, сейчас будет интересно, сейчас будет борьба, и после, ну, наверное, 6-7 туров, всегда, как мы еще в те времена, когда я играл, всегда говорили, 6-7 туров, когда придет, тогда будет ясно, кто за какие позиции будет бороться. Еще здесь надо учесть того, что пока Истиклол играет в Лиге чемпионов, когда Истиклол придет, он, Истиклол, займет свою позицию, свою строчку, значит, и остальные четыре команды будут бороться за эту пятерку. Яъне шумо гуфта метавонед, ки масалан формати баргузории чемпионати имсола хубтар аст? Это можно будет сказать в конце чемпионата. Здесь есть плюсы, есть здесь минусы. Вот я до сих пор не могу понять, что будет с пятой командой, которая, если она уже не будет участвовать в гонке за чемпионство или за призовое место, значит, это для этой команды четыре игры, которые останутся в третьем круге, они будут практически проходными. То же самое может произойти и шестая команда, которая будет за выживание играть. Может быть, им эти очки просто будут не нужны, просто команда будет играть на результат и взять какие-то премиальные за выигрышные матчи. Вот здесь вот немножко есть минус. Бале, хуб, дар мавриди ҳамун мукофотпулӣ ба бозингарон, ҳамин бозиҳое ки дар чемпионат доир мешавад, пеш аз бозӣ умуман ба бозингарон ваъда медиҳанд, ки агар ҳамин бозӣ бо пирӯзӣ ҷамъбаст шавад, соҳиби ҳамин қадар мукофотпулӣ мешаванд? Когда команда собирается, руководитель клуба обозначает свою стратегию, говорит, что в чемпионате Таджикистана, например, в своих играх, выездная игра будет оплачиваться такой-то суммой, домашняя игра будет такой-то суммой. Единственный момент, и, наверное, каждый руководитель, когда играет с Истиклолом, с Худжандом, с лидерами нашего футбола, значит, могут увеличить премию, это по собственной инициативе, да, они могут премию увеличить в 2-3 раза, если у них это позволяет возможность. Бале, хуб, ташаккур. Ва ҳоло биёед, дӯстони арҷманд, ба суханронии сармураббии дастаи Эсхата Ҳамид Каримов ва мураббии дастаи Файзканд Ҷалол Маҷидов гӯш меандозем ва баъдан боз барномаро идома медиҳем. Ну, во-первых, хочу поздравить команду Файзканд с заслуженной победой. Вот, молодцы. И есть в футболе такое понятие: порядок бьет класс. Вот сегодня был порядок у них, вот, и вот класс выиграл. Поэтому еще раз поздравляю. Ну, будем работать над ошибками. Бале, пеш аз ҳама мухлисони дастаи Истаравшана, ки мо бисёр омада моро мухлисӣ карда, миннатдории худро баён карданем. Мо баъд аз бозии Истаравшан, ки дар Ҳисор гузарем, бо ҳисоби калон мағлуб шуда будем, дар утоқи иваз кардан бо бозингарон оиди ин бозӣ гуфтушунид карда, тамоми хатои, тамоми камбудиҳоро ислоҳ кардем. Чизе ки мо имрӯз гуфтем, ҳамаша иҷро карданд. Пеш аз ҳама бозингарои худ қаноатмандем. Раҳмат барои бозишон. Хуб, бармегардем ба студия. Ин ҳам суханронии мураббиёни ҳарду даста буд ва як ҳолати баҳснок ҳам дар албатта ҳамин гуна рақобати дастаҳо ба миён омад, замоне ки футболбози дастаи Файзканд бо даст ба сари бозингари дастаи Эсхата бо даст ба сари бозингари дастаи Файзканд зад ва довар бошад корти зард нишон дод. Ба назари шумо, ин ҷо умуман довар имкон дошт, ки бозингари Эсхатро аз майдон хориҷ кунад, чунки маълум аст, ки барқастона ба бозингари дастаи Файзканд мезанад? Здесь есть судейский комитет, который рассматривает эти инциденты. Не, ба назари шахсии шумо. Конечно, когда идет прямой удар рукой, это грубое нарушение. Вот посмотрите. Это умышленный удар рукой, за это сразу надо наказывать красной карточкой. Бале, яъне инҷо довар шояд хато кард барои додани корти зард. Конечно. Хуб, дӯстони азиз, ин ҳолат албатта дар ҳамин рақобат баъд аз натиҷаи бозӣ ҳам, ки ба нафъи бозингарони дастаи Файзканд буд, ҳисоб 2-0 сар зад ва маълум мешавад, ки бозингарон ҳам чандон дар ҳолати рӯҳии хуб набуданд, махсусан бозингарони Эсхата, чунки дар майдони худ аллакай ду гол сар доданд. Хуб, баъд аз як рӯзи ҳамин рақобат Истаравшан дар ин майдон бо тими Хатлон бозӣ кард. Ҳамеша бозии ин ду даста як ҷолибияти хеле ҳам зиёд дорад, чунки Истаравшану Хатлон дастаҳое ҳастанд, ки Аз ду минтақа мухлисони хеле ҳам зиёд доранд ва рақобат ҳамеша пуршиддат сурат мегирад. Натиҷаи мусовӣ ба назари шумо дар ҳамин рақобат ба нафъи кадом даст аст? Я думаю, что обе команды играли на выигрыш, потому что обе команды в первом туре обыграли, убедительно обыграли своих соперников. Истаравшан выиграл Файзканд, а Хатлон обыграл Равшан Куляб. Значит, и к этому матчу команды подошли к такому моменту, что, опять же говорю, за борьбу за первое место в строчке в турнирной таблице. Поэтому игра была... Явно было видно, что команды не смогут много забить мячей. Это была игра до одного гола, и кто забьет этот гол, тот команда обыграет. По Истаравшану что можно сказать? Команда играла при своих болельщиках. Болельщиков было очень много. Болельщики гнали команду вперед, но в целом у Истаравшана не получилось целостной игры. Она не играла так, как болельщики этого хотят Истаравшана, чтобы красивый комбинационный футбол. Хатлон, что он сделал? Хатлон прикрыл Мбеки, лучшего игрока прошлого тура, который, ну, забил два гола. Команда, они его прикрыли. Прикрыли, значит, зону около своих ворот они очень грамотно оборонялись и очень грамотно бежали в контратаку. Это Хатлон может делать. Поэтому такая игра практически прошла без моментов, много борьбы. Ну, в целостности Хатлон смотрелся поинтереснее. Была целостность команды была. Групповые действия у Хатлона были заметно лучше. Яъне бозии Истаравшан аз як бозигар яъне вобастагӣ дошт, Мбеки? Нет, это на протяжении скольких лет команда Истаравшан зависит от одного игрока, насколько этот игрок поведет команду. Это Ильхом Баротов. Если он в форме, если он ведет за собой команду, и команда дает результат. Но в домашней игре, когда соперник обороняется большими силами, здесь надо креативный игрок, который, вот Ильхом Баротов креативный игрок. Ну, видимо, что-то в этой игре у него не получилось, поэтому и результата не Мавқеи было. Илҳом Баротовро сармураббӣ тағйир дод, аз хати ҳамла ба ниммуҳофиза фарод. Шояд ин таъсир мерасонад ба бозии Илҳом Баротов? Может быть, это видение тренера, главного тренера. Наверное, отсюда он не хотел, чтобы использовать Мбеки как быстрого нападающего, чтобы Баротов может дать эту передачу, последний пас, когда Мбеки может выйти один на один. Но еще раз говорю, Хатлон очень грамотно оборонялся. Хатлон полностью прикрыл Мбеки, и не было возможности такого, чтобы отдать ему передачу. Если бы Истаравшан забил гол, команда Хатлон раскрылась, тогда, я думаю, было бы по-другому. Ну, до того момента, а Хатлон может держать счет, играть по счету. Счет 0-0, Хатлон это устраивал, ждали своего момента и не проиграть. Бале, хуб, бисёре аз футболбозон гуфтанд, ки дар ин майдон футбол бозӣ кардан, бозии зебо нишон додан хеле душвор аст, майдони дастаи Истаравшан. Хуб, чаро майдон, ки аллакай чемпионат даври дуюмаш сипарӣ мешавад, омода нест он қадар, на он қадар хуб? Ну, это уже, наверное, надо претензии предъявлять клубам, которые знают, что чемпионат начнется такого-то числа, чтобы они к чемпионату подготовили поля. Соседний Узбекистан, посмотрите, все поля готовы, играют на ровных полях. У нас здесь, ну, в Истаравшане, я не думаю, не говорю, что это только в Истаравшане. Во всех полях, где не искусственные, а натуральные поля, я думаю, ни одно поле еще такого ровного нету, чтобы футболист получал удовольствие от игры в футбол. Ташаккур, дӯстони арҷманд. Аслиддин Ҳабибуллоев ҳам назари худро роҷеъ ба ин бозӣ баён кард. Биёед, гӯш меандозем, ки ӯ дар мавриди ин бозӣ чӣ гуфт. Бояд амиро қайд карда гӯям, ки дар шаҳри, дар майдони Истаравшан, дар бозии хонагии онҳо муқобили онҳо аз онҳо хол ситонда бисёр душвор аст ва ҳаминро ба инобат гирифта, дастгирии мухлисон беҳад дар сатҳи олӣ буд. Даста низ хостанд, ки дар назди мухлисони худашон бозии хуб нишон диҳанд ва сармураббии дасташонро бо зодрӯзашон табрик кунанд. Фикр мекунам, ки дар ин ҷо хол ситондан бисёр душвор аст. Ба ҳама нигаҳ накарда, бозии дуранг ва як холе, ки шогирдони имрӯз ба даст оварданд, фикр мекунам, ки як кори хуб аст. Ва бояд гуфт, ки ҳар як кор бекамбудӣ нест. Дар бозии мо низ камбудӣ дида мешавад ва ҳаракат мекунем, дар тамринҳои оянда камбудиро ислоҳ кунем ва дар бозиҳои оянда натиҷаҳои хубро ба даст биёрем. Хуб, шумо аз як холи ба даст оварда қаноатманд ҳастед? Албатта, қаноатманд ҳастам. Бояд такрор шавад, агар дар шаҳри Истаравшан хол ба даст овардан бисёр душвор аст ва фикр мекунам, ки қаноатмандам ва ҳаракат мекунем, дар бозиҳои оянда як хол не, се имтиёз ба даст биёрем. Хуб, дӯстони азиз, Идома медиҳем барномаи 90 дақиқаро. Каме нуқсони техникӣ дар мавриди мусоҳибаи Аслиддин Ҳабибуллоев. Хуб, бозӣ воқеан ҳам нишон дод, ки Истаравшан аз лиҳози тактикӣ чандон хуб бозӣ карда наметавонад дар муқобили Хатлон. Яъне шумо ҳам болотар гуфтед, ки ин чиз бисёр нигаронкунанда аст. Оё бо ҳамин бозӣ Истаравшан метавонад зинаҳои ифтихориро ба даст оварад дар чемпионат? Не, Истаравшан может играть. Почему? Истаравшан может, он, взяв Беки, Истаравшан, наверное, используя скоростные качества Беки, ему бы чуть-чуть спуститься во вторую зону, чуть-чуть спуститься ниже, отсюда выпускать Беки на прорывы, где он на скорости Беки может отыграть. Вот здесь это козырь. Наверное, ну, тренерская ошибка, наверное, какая-то есть, что он не предвидел момент того, что Хатлон будет играть от обороны, закроет все зоны, и надо было изменять тактику игры, наверное, это его ошибка. Бале. Дӯстони азиз, барномаи 90 дақиқаро идома медиҳем, ки мустақиман ҳамин ҳоло манзури шумо гардисудааст. Бо сабабҳои техникӣ мо натавонистем чанд муддат албатта дар эфир бошем ва ҳоло гуфтем роҷеъ ба бозии дастаи Регар Тадаз ва клуби марказии варзиш Артиш, ки ҳамин ҳафта дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор шуд. Ҳамкори мо Имомбек Шодибекзод як гузориш омода кардааст, тамошо мекунем ва баъдан дар мавриди ин бозӣ суҳбат мекунем. Медонед, ман фикр дорам, ҷолибияти аслии бозии даври дуюми Лигаи олии Тоҷикистон байни дастаҳои клуби марказии варзишии Артиш ва Регар Тадаз он аст, ки даста аз шаҳри Турсунзода пас аз танаффуси яксола дигарбора бори нахуст бо намояндаи Лигаи олии Тоҷикистон вориди майдони рақобат мешавад. Новобаста аз он ки дастаи Регар-ТадАЗ аз бозии нахусташ се хол гирифта натавонист ва бо ҳамин бозгашти дигарборааш ба Лигаи олии мамлакат бидуни пирӯзӣ сипарӣ шуд, сароғози бозии даври дуюм бо клуби марказии варзишии Артиш ситоди мураббиёни регариҳо ҳолати некбинонае дошт. Бозии даври дуюми Лигаи олии Тоҷикистон байни дастаҳои клуби марказии варзишии Артиш ва Регар Тадаз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор, ки соати 4-и беҳгӯйрӯзии санаи 10 апрел баргузор шуд, вобаста ба ҳарорати баланди ҳаво барои варзишгарони ҳардуи тарафҳо мушкил эҷод мекард. Дар рафти бозии мазкур регариҳо аз фурсатҳои нахусти рақобат пештозиро ба даст гирифта, пайваста дар нимаи майдони ҳариф қарор мегирифтанд, вале бо вуҷуди ин барои зердастони Ҳикматулло Фузайлов имкон даст намедод, то ҳуҷумҳояшонро ба таври мусбӣ амалӣ кунанд. Бартарияти хосаи дастаи Регар-ТадАЗ то дақиқаи 20-уми нимаи аввали бозӣ баръало ба чашм мерасид ва ин тим аз ҷиҳати кулли ҷузъиётҳо бартарият дошт. Мушкилии аслии даста аз шаҳри Турсунзода аз дақиқаҳои аввали бозӣ то ба охир ин анҷомдиҳии номуваффақи ҳуҷумҳо ва норасоии дақиқият вақти таҳдидкунӣ ба дарвозаи ҳариф буд. Артишиён бошанд, баръакси Регар-ТадАЗ, нимаи аввали бозиро бештар дар хатти дифоъ сипарӣ намуда, баъзан аксулҳуҷумҳои хатарнок ҳам созмон медоданд. Маҳз дар натиҷаи чунин аксулҳуҷумҳои камшумор клуби марказии варзишии Артиш зарбаи кунҷӣ ба каф карду бо истифода аз заифияти хосаи ҳариф дар хатти дифоъ вақти иҷрои зарбаи кунҷӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфт. Ин голи ниҳоят муҳим ва калидиро ҳимоягари артишиён Иззатулло Рӯзиев дар дақиқаи 32-юми бозӣ ба самар расонид. Ҳамин тариқ, нимаи аввали бозӣ бо гол ягонаи клуби марказии варзишии Артиш хотима ёфта, дар нимаи дуюм манзараи бозӣ куллан тағйир ёфт. Ҳарчанд ки шумораи мухлисони тими Регар Тадаз ҳам новобаста аз гармои тоқатшикан дар минбарҳо кам набуданд ва ин гурӯҳ дастаашро пайваста дастгирӣ менамуд, аллакай аз оғози нимаи дуюми рақобат клуби марказии варзишии Артиш дар хатти ҳамла хатарноктар гардид. Дар масири 45 дақиқаи нимаи дуюми бозӣ ҳама албатта кӯшишҳои регариён баҳри баробар намудани ҳисоб сахт ба чашм мерасид, вале чун ҳар вақта ҳамлаварони ин тим корро то ба нуқтаи ниҳоӣ расонида наметавонистанд. Рақобати баробар ва бозии аз ҷиҳати тактикии зебои Регар-ТадАЗ то ба фарҷоми бозии мазкур идома ёфт, вале аз лиҳози натиҷа дигар дар бозӣ ягон навгуние нашуд. Артишиён бо ҳамин голи ягонаи худ ахиран се холи нахустро дар бозии аввал соҳиб шуда, регариҳо бошанд, пас аз доир намудани ду бозӣ то ба ҳол як хол доранду халос. Қобили зикр аст, ки дар бозии мазкур низ дағалбозиҳои барои чемпионати мо ошно кам набуд ва ин ҳам яке аз омилҳои аслии норозигии мухлисони Регар Тадаз аз кори доварон буд. Мураббиёни ҳардуи тарафҳо албатта аз бурду бохти худ гуфтанду сипаҳсолори эронии артишиён Амин Субҳонӣ бар он буд, ки дар бозии мазкур як таҷрибакории хосаеро ҳам вақти ҷобаҷокунии бозингарон дар майдон имтиҳон кардааст, замоне ки сармураббии Регар Тадаз Ҳикматулло Фузайлов аз ҷароҳатҳои даставӣ ва заифият дар хатти ҳамла иқрор шуд. امسال به عنوان نماینده فوتبال تاجیکستان در مسابقات آفکا شرکت میکنیم. درست اولین مرتبه است که کلوپ مرکزی ورزش ارتش میره، ولی خب بازیکن‌هایی هم داریم که تجربه بازی تو مسابقات دارن. واقعیت اینه که ما 5-3-2 بازی کردیم و دو تا سه تا سیستم دیگه داریم. ما هفته دیگه چیز دیگه رو کار میکنیم. این تیاری ما، بازی های ما در دور اول لیگ، اینا رو انجام میدیم که انشالله در بازی های آفکا نماینده خوبی برای فوتبال تاجیکستان باشیم. این یک آمادگی هم در لیگ و هم در مسابقات آفکا و خوشبختانه بازیکن‌های خوبی داریم و میتونیم با دو سه تا سیستم ما بازی بکنیم. Одно в футболе, что красиво играть и побеждать, это не всегда. Хотел бы, во-первых, поздравить соперника с победой. Единственное, у нас молодые игроки играли впереди. У нас по, можно сказать, не попал в заявку Фозилов Артур, нападающий, забивной, и травму получил Шодибек Гафоров. Вот, видимо, вот это сказалось, то у нас вся игра, наконечник заканчивался с этими нападающими. А эти нападающие еще молодые, им расти и расти. Дар бозии имрӯза, ҳарчанд ки дастаи Регар Тадаз аз фурсатҳои нахуст дар хатти ҳамла фаъол буд, валекин пас аз сипарӣ гардидани 90 дақиқаи вақти асосии бозӣ умуман дастаи пирӯз клуби марказии варзишии Артиш эълон гардид ва инам ба хотири голи ягонаи дар дақиқаи 32-ми бозӣ задашудаи ҳимоятгар Иззатулло Рӯзиев буд, ки барои артишиён пирӯзии нахустро дар мавсими ҷорӣ таъмин намуд. Барномаи 90 дақиқаро идома медиҳем ва гуфтем, ки клуби марказии варзиш Артиш бо ҳисоби 1-0 бо як голи Иззатулло Рӯзиев бар Регар Тадаз пирӯзӣ ба даст овард. Хуб, сармураббии дастаи клуби марказии варзиш Артиш ҳам мутмаин аст, ки онҳо омодагӣ хеле ҷиддӣ диданд ва дар ин гуна бозиҳо, ки нахустин бозӣ буд албатта муқобили Регар Тадаз, натиҷа барои онҳо қаноаткунанда аст. Шумо шоҳиди ҳамин рақобат будед дар варзишгоҳ. Хуб, чӣ таассурот бардоштед аз бозии дастаҳои мазкур? Ну, во-первых, команда ЦСКА очень тяжело начинает начало чемпионата. Если предыдущие года посмотреть, это ничья или проигрыш. Бале. Так начинает команда ЦСКА. Что очень хотелось посмотреть на команду ЦСКА, потому что команда будет представлять наш таджикский футбол в Кубке АФК. На что она способна, что она покажет в дальнейшем. Невыразительные выступления на турнирах ФФТ и в Бахаристоне. Значит, много пищи давало на то, что будет эта команда из себя представлять. Сегодня эта команда выглядела очень достойно. Достойно в каком плане? Это очень дисциплинированная команда сегодня была на поле. Дисциплина была в первую очередь на первом месте, значит, и удивило то, что тренер выставил три центральных защитника, он, видимо, это наигрывал. И где-то это схоже на игру того, что, имея такой подбор игроков, значит, это и подготовка к матчам АФК, это при обороне, это 5-3-2, это тактика, которую любит Левченко в Истиклоле на играх в АФК. Ну, то, что он говорит, что у него есть еще в запасе системы, которые он может варьировать во время игры, да, я его знаю хорошо, он может это делать, и поэтому с каждым туром, я думаю, что ЦСКА будет прибавлять, если, ну, это, еще раз говорю, ближайшие матчи это покажет. Сегодня это был Регар, завтра уже будет другая команда, и посмотрим, насколько он даст результат. Играть они будут на синтетическом поле, потому что они, хотя у них есть свой стадион, но так как игры АФК они будут играть на таком поле, они все матчи до проведения матчей Кубка АФК, они будут играть на синтетике. Барои Регар Тадаз чӣ аст дар ин рақобат? Регар хорошая команда, интересная команда. Ну, есть просчеты. Смотрите, контроль мяча у Регара был хороший. И много было зависело от того, насколько Фатулло Фатуллоев использует стандарты. Это его козырь. В этой игре у него это не получилось. Он, ну, не получилось найти последний вот момент, где он найдет своего игрока, чтобы забить гол. Где-то удачный Удачные действия вратаря ЦСКА. И плюс, я думаю, что Регар что исповедует? Где-то схоже, мне кажется, знаете, вот не имея такого нападающего, игру он построил так, как Манчестер Сити. Он хочет построить игру, не зная, соперник не знает, от кого будет исходить угроза. Но здесь у него должен был джокер быть один, джокер, который он, видя, что команда проигрывает, надо уже нагнетать и иметь высокорослого нападающего. Значит, селекция в этом плане, они, значит, немножко упустили момент, и чтобы использовать в концовке матча, чтобы спасти игру, этот джокера надо было использовать. У Регара такого джокера нету. Дар бозии гузашта дар қисми дуюм ҳамин нақшро Алиҷони Айнӣ бозӣ кард ва сармураббӣ якбора ӯро дар ҳайати асосӣ гузошт дар бозии имрӯза. Но в прошлом туре, когда они играли с дебютантом высшей лиги Равшан Зафарабад, у которого команды еще такого опыта большого выступления нету. А здесь команда ЦСКА опытная, команда знает, куда бежать, зачем бежать и где закрывать какие зоны. И сегодня они все перекрыли, и Регар не смог забить гол. Кӣ буда метавонад дар нақши бозингари асосӣ дар Регар ТадАЗ, ба назари шумо? Ну, при всем своем возрасте, при всем своем этом, все-таки в Регаре это главную роль Фатулов Фатулоев, который ведет команду за собой. Еще раз говорю, где-то может быть синтетика, может быть жара, где-то у него, может, что-то не пошло, пошло не так. Хуб, ба ҳар сурат сармураббӣ ибрози андеша кард, ки чанд бозингари асосӣ ҳам набуданд. Шодибек Ғаффоров осеб гирифт дар бозии гузашта, Артур Фозилов, ки ба ӯ ҳоло иҷоза надоданд, ки ҳунарнамоӣ кунад дар Лигаи Олӣ. Ну, знаете, это футбол. Можно всегда, надо всегда готовиться к тому, что может кто-то получить травму даже в тренировочном процессе, кто-то заболеть. Поэтому надо всегда иметь козыри, когда это, ты должен быть готов к этому, чтобы изменить тактику игры, чтобы готовиться другой вариант игры изменить по ходу матча. Что этих игроков, на кого он ставил ставку, их сегодня не было на поле. Бале, сармураббии дастаи клуби марказии варзиш Артиш Амин Субҳонӣ дар умум роҷеъ ба ҳамин бозӣ ва нақшаҳои клуби марказии варзиш Артиш муфассалтар бо ҳамкори мо Парвизи Маҳмадамин суҳбат анҷом дод. Биёед, ин суҳбатро ҳам тамошо мекунем ва баъдан барномаро идома медиҳем. Субҳонӣ, пирӯзии аввалин дар мавсими ҷадид барои шумо, барои дастаатон муборак бошад. Рафти бозии имрӯза бар муқобили дастаи навкори мусобиқа Регар ТадАЗ чӣ гуна сипарӣ шуд? قبل از هر چیز من یه سلام خسته نباشی به هر دو تا تیم بگم. امروز برای ما بازی اول بود در لیگ و این یک چیز نرمال طبیعیه که بعد از شرایط بدنی، بدنسازی، فیزیک، بعد از 2 ماه، 3 ماه که تمرین، انجام یک بازی در لیگ، بازی اول، با توجه به شرایط مسابقات، خب یک مقدار سخت بود. بدنا هنوز بسته است. کم کم انشالله ما هفته به هفته بهتر میشیم. بازی خوبی بود، بازی خیلی نزدیکی بود و من تبریکم میگم به تیم خوب ریگر که واقعا امروز پا به پای هم تونستیم کار بکنیم. ما یه مقدار، من خودم به عنوان مسئول فنی تیم راضی نبودم از کاری که انجام دادیم، ولی خب طبیعیه، چون به هر حال این شرایط در فوتبال میدونم و انشالله هفته به هفته ما بهتر میشیم و امروز خیلی چیزها اومد دستمون. فهمیدیم بازیکنهایی که در بازیهای رفیقانه، در تمرینات انجام میدادیم، امروز در یک بازی رسمی توانایی، ظرفیتشون رو ما دیدیم که انشالله هفته به هفته، لیگ به همین شکل دیگه، هفته به هفته بهتر بشیم. Агар мушоҳидаи ман дуруст бошад, имрӯз тарҳи ҷойгиршавии футболбозони шумо дар майдон 3-5-2 ё 5-3-2 буд. Оё ин тағйиротҳои тактикие, ки ҳаст, ба фарқ аз мавсими гузашта, ба чӣ рабт доранд? ربطش به اینه، ببینید، خب ما خدا رو شکر امسال به عنوان نماینده فوتبال تاجیکستان در مسابقات آفریقا شرکت میکنیم. درست اولین مرتبه است که کلوپ مرکزی ورزش ارتش میره، ولی خب بازیکن‌هایی هم داریم که تجربه بازی تو مسابقات دارن. واقعیت اینه که ما 5-3-2 بازی کردیم و دو تا سه تا سیستم دیگه داریم. ما هفته دیگه چیز دیگه رو کار میکنیم. این تیاری ما، بازی های ما در دور اول لیگ، اینا رو انجام میدیم که انشالله در بازی های آفریقا نماینده خوبی برای فوتبال تاجیکستان باشیم. این یک آمادگی هم در لیگ و هم در مسابقات آفریقا و خوشبختانه بازیکن‌های خوبی داریم و میتونیم با دو سه تا سیستم ما بازی بکنیم. امروز 5-3-2 بود. یه مقدار بچه‌هامون هم تقریبا نزدیک 10 نفرم روزه گرفته بودن و یه مقدار سخت بود شرایط براشون تو این گرما، ولی خب برد خیلی مهمه در بازی اول. Ва ҳамзамон бо ин, чун шумо ишора кардед, ки имсол дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё намояндагӣ мекунед, чӣ тавре мебинем, ба фарқ аз мавсими гузашта таркиби дастаи шумо хело тағйир ёфтааст, яъне ҳайати футболбозон. То чӣ миқдор шумо розӣ ҳастед аз ҷалби футболбозони нав ва умуман ҳайатро чӣ гуна арзёбӣ мекунед дар умум? 100٪ که خودمون انتخاب کردیم. ستاد مربیا اینا رو یک به یک، هم نظر شخصیتی، هم نظر زندگی حرفه‌ای که میخوایم بهشون یاد بدیم و بعد فوتبال، 100٪ راضی هستیم و نگاه به این بازی نمی کنم. این بازی بازی اول، ما مربی فوتبال میدونیم همیشه بازی اول شرایط خودشو داره و اگر با سه امتیاز، سه خال تمام بشه خیلی بهتره. مطمئن باشید ما آمادگی داریم و از اینجا من اعلام بکنم، شاید بگن این مربی داره شعار میگه، اینجا من به هیچ تیمی از بیرون اجازه نمیدم از تاجیکستان خال بگیره بره. خیالتون راحت باشه. Мо ҳам умедвор мешавем ва интизори он ҳастем, ки имсол намояндаи мо дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар сатҳи баландтарин намояндагӣ кунад аз Тоҷикистон. اینو من محکم میگم، مطمئن باشید. به بازیکنام از الان دارم اینو یاد میدم که اینجا هیچ کس حق نداره از تیمی از بیرون، با تمام احترامی که برای فوتبال همه قائلیم، هیچ تیم اینجا حق نداره خال بگیره بره. Ташаккури зиёд, муваффақият дар бозиҳои минбаъда дар чемпионат ва ҳамчунин мусобиқаи Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё. Мо умедвор мешавем, ки таҷрибаи бисёр хуби шумо, донишу маҳорате, ки доред, дар ин замина кӯмакрасон мешавад ба клуби марказии варзиши «Артиш». رحمت، تشکر و خیلی هم خوشحالیم. یک بار دیگه ما دوربین شبکه ورزش دوباره دیدیم و با برد ما بود و شما این خوشحالی و موفقیت برای همه تیم ها و تمام فوتبال و تمام مردم خوب و خونگرم تاجیکستان، براشون آرزوی بهترین ها رو داریم. Хуб, хеле ҳам ҷиддӣ суханронии сармураббии клуби марказии варзиш Артиши Душанбе, ки онҳо ҳақ намедиҳанд бар ягон даста, ки дар Ҷоми АФК аз онҳо имтиёз бигиранд. Хуб, эҳсос мешавад, ки воқеан ҳам ин даста тайёрии хеле ҳам ҷиддӣ дида истодааст ба ҳамин мусобиқа. Знаете, это сильное высказывание, дай бог, чтобы это так получилось, например, но главный тренер говорит о том, что он сам выбирал игроков, сам подбирал под свою систему игры. Мы, я думаю, мы это запомним. И когда придет время играть, и чтобы, дай бог, все было хорошо, и чтобы тренер потом не говорил: «Я хотел того игрока, а этого мне игрока не дали», такого нет. Этот тренер может выстраивать систему, систему игры, менять по ходу игры, он может, мы с ним работали, я его знаю очень хорошо, поэтому я ему пожелаю больших успехов. Единственный момент, значит, опять же говорю, при счете 1-0, когда Регар команда раскрылась, команда ЦСКА еще могла забить 2-3 мяча, играя в контратаке, какое-то исполнение не было. А по поводу Рузы, то, что 10 игроков берут игры, ну, я думаю, что можно было договориться как-то, чтобы играть в вечернее время, после того, как прохладно станет, все-таки синтетика, очень жарко, оттуда идет большое испарение, и все-таки они будут играть в вечернее время, значит, я думаю, где-то надо потратиться и играть уже на таком уровне. Опять же, переход, сейчас они играют на синтетике, завтра они будут играть, поедут в Равшан Зафарабад, там уже будет поле естественно, там будет совсем другой футбол. Бале. Яъне ин метавонад таъсир расонида ба бозии дастаи клуби марказии варзиш Артиш. Хуб, Хуҷанд ҳам дар ин давр пирӯзӣ ба даст овард. Дӯстони арҷманд, онҳо дар майдони худ бо ҳисоби 3-0 ғалаба карданд, вале дар қисми аввал чандон бозии хуби дастаи Хуҷандро тамошо карда натавонистем дар муқобили Равшани Зафаробод, вале ба ҳар сурат таҷриба боис шуд, ки шогирдони Рустам Хуҷаев пирӯзӣ ба даст оваранд. Аммо нимаи аввал чандон бозии хуб набуд аз ҷониби дастаи Хуҷанд. Нисбат ба мавсими гузашта Хуҷанд дар мавсими имсола пурқувваттар аст ё ба назари шумо дигар? Ну, Худжанд каждый год, ну, он меняет определенное количество игроков в своем составе. Это, не знаю, это правильно или неправильно, это само руководство клуба решает. По поводу того, что первый тайм был 0-0, и говорили о том, что это невыразительная игра. Не может быть в футболе такого, чтобы сразу с первого тайма забить три гола команде соперника. Такого не бывает. Во втором тайме команда исправила, забила три гола и выиграла 3-0. И все говорят, что да, была невыразительная игра и победа есть. Но еще тот факт, то что вот предыдущий момент, значит, тренер ЦСКА говорил, что мы готовимся К АФК. Худжанд тоже готовится к АФК. Может, у них по планкам идет так, чтобы они постепенно-постепенно наращивали, искали свою игру. Дай бог, чтобы они подошли к главным играм АФК, где они представляют нашу страну, в полном боевой готовности. Бале, хуб, Равшани Зафаробод аллакай дар ду бозӣ панҷ гол ба дарвозааш сар дод. Я разговаривал с Рахматулло Фузайловым. Он говорит, что был определенный бюджет. Из этого бюджета мы не можем выходить. И из того бюджета, который есть, мы подбираем себе игроков. Равшани Зафарабод сталкивается с такой же проблемой, что и команда Файзканд. Они не могут играть на своем поле у себя в Зафарабоде, потому что стадион не соответствует стандартам. Они будут играть, у них есть договор с этим, с Худжандом на стадионе «Спартак». Они будут все проходить матчи, поэтому это не их поле, поэтому они будут играть так же, как и Файзканд, все матчи выезд дома, для них разницы нету. Бале, ба ҳар сурат, мавсими имсола барои Равшани Зафаробод бениҳоят душвор мешавад, чун даста бори аввал ҳунарнамоӣ карда истодааст ва дар сурати дар марҳилаи аввал натиҷаҳои хуб ба даст овардан, мо намедонем, вазъи даста чӣ гуна мешавад, чун ин даста аз лиҳози баъзе нафарон сарпарастӣ карда мешавад. Дар чемпионати мо, албатта, душвор аст, ки як нафар дастаро роҳбарӣ кунад аз лиҳози молиявӣ. Не, ну смотрите, Равшан первую игру в Регаре сыграл ничью 2-2 на выезде. То охир по ҳисоби ду бар Да. Почему мы говорим, да, Худжанду проиграли, но а кто выиграет Худжанд в Худжанде? Тоже большой вопрос. Многие команды там проиграют. Поэтому мы будем смотреть от того, что команда добротная, команда такая, без ярких звезд, но команда многим у многих команд отнимет очки. И сказать, что команда Зафарабад после двух туров, что команда вылетит из высшей лиги, тоже нельзя так. То, что команду содержит там один человек, якобы все равно там есть помощь, видите, как-то она будет. Я думаю, что и другие люди помогут команде. Команда будет и будет играть. Единственное, до того момента, когда команда, если она будет внизу, и в этот момент прекратится спонсорство от спонсора, тогда это уже будет, конечно, беда. А так, до этого момента я не думаю, что сейчас Равшан Зафарабод в игре с ЦСКА даст бой. Я думаю, что ЦСКА будет очень тяжело там. Бале, хуб, Раҳматулло Фузайлов, Рустам Хуҷаев ҳам назари худро дар ин бозӣ гуфтанд. Дӯстони арҷманд, биёед, ба суханронии онҳо ҳам гӯш меандозем. Ну, прежде всего хочу поздравить команду Худжанд с заслуженной победой, закономерной, к сожалению. То, что касается своей команды, где-то первый тайм ребята выдержали. Ну, в связи с том, что ребята рӯзадоры в месяц Рамазан, я не могу от себя лично запретить им, это личное дело каждого футболиста. Но, к сожалению, именно сильно вот это сказалось, особенно во втором тайме, потеря концентрации внимания, грубые ошибки и привели к такому результату. Ба фикри ман, аз аввали бозӣ он бозӣ он равише гирифт, ки чизе ки мо мехостем ва чизе ки ба бозингарон расонда будем, ҳамин чизҳоро бозингаро карданд, лекин набуд гол, набуд гол, набуд он вазъиятҳои голзание, ки дар қисми якумам доштем, натонистем иҷро кунем. Дар қисми дуюм он вазъиятҳое, ки кардем, иҷро кардем ва ба фикри ман, даста хеле хуб бозӣ кард. Мумкин ҳоле ҳамдигарфаҳмӣ нест, камтар аст ва чунки медонем, пеши анҷоми чемпионат ними даста дар тамринҳо иштирок намекард, нимаш дар тими олимпӣ буд, нимаш дар тими миллӣ буд. Аз ҳамин сабаб мумкин он чизое, ки мо мехостем, камтар мумкин нодуруст иҷро карданд бачаҳо. Лекин чунки гуфтам, дар қисми дуюм ба бозӣ камтар тағйирот овардем ва ғалаба кардем. Идомаи барнома. Ва дар даври дуюми чемпионати мамлакат назар ба даври аввал шумораи голҳо хеле ҳам кам буданд. Танҳо ҳашт гол дар умум дар чаҳор бозӣ ба қайд гирифта шуд. Ин шумора хеле кам нест назар ба даври аввал? Ну, это футбол. Если 8 голов на 4 пары разбить, по 2 гола на пару, это нормально. Постепенно это будет уменьшаться. Я думаю, что сейчас команды будут играть ровно, поэтому счет, который будет премиум в футболе, 1-0, 2-1, 1-1, это хороший футбол, значит, идет бескомпромиссная борьба. Бале, хуб, мизбонон дар ин даври рақобат панҷ гол ба дарвозаи ҳарифон заданд, назар ба меҳмонон зиёдтар ҳам ҳаст. Меҳмонон бошанд, дар даври дуюми чемпионати мамлакат нисбат ба мизбонон камтар гол заданд. Се гол дар сафар ба қайд гирифта шудааст аз ҷониби дастаҳое, ки гол заданд. Ва ҳамчунин дар ин омор, дӯстони арҷманд, як бозӣ мусовӣ ба анҷом расид ва ин ҳам рақобати дастаҳои Истаравшан ва Хатлон буд дар шаҳри Истаравшан. Ва ҳамчунин дар ин даври рақобат меҳмонон низ як маротиба пирӯзӣ ба даст оварданд, яъне як бозӣ бо пирӯзии меҳмонон ҷамъбаст шуд, он ҳам ба Файзканд, ва ду бозӣ бо пирӯзии соҳибони майдон ба анҷом расид. Клуби марказии варзиш Артиш ва ҳамчунин дастаи Хуҷанд чунин пирӯзиҳои худро дар сафар дар майдони худ ба даст оварданд. Дар умум дар чаҳор бозӣ мухлисон дар майдонҳо шуморашон 20 500 нафар баробар буд. Албатта, танҳо ду рақобат шумораи зиёди мухлисонро дошт. Аз ҷумла аз ҳама бозии сертамошобинтарин ё сермухлистарин дар варзишгоҳ ин рақобати дастаҳои Истаравшан ва Хатлон буд, ки 10 000 тамошобин ин бозиро тамошо кард, бозие ки мусовӣ 0-0 ба анҷом расид. Хуб, дар дигар бозиҳо он қадар шумораи зиёди мухлисон набуд. Масалан, клуби марказии варзиш Артиш, Регар, қариб ки мухлис ҳам дар майдон набуд. Хуб, чаро мухлисон ба майдонҳо намераванд барои тамошои бозӣ? Ё шояд бозиҳо тавассути шабакаҳои варзиш манзур мешавад, ба ҳамин хотир ё таваҷҷӯҳ камтар мешавад назар ба солҳое, ки пеш буд? Ну, не знаю, в Регаре болельщик будет ходить на футбол, все-таки Регар играл на выезде. А по поводу того, что наш, этот сейчас начнет играть Равшан Куляб у себя дома, и я думаю, что болельщик придет туда, в Кулябе, и здесь цифра увеличится на много раз. Бале, хуб, ҳамчунин дар даври дуюми чемпионати Тоҷикистон 21 корти зард нишон дода шудааст ва ин шумора, албатта, кам нест, хеле ҳам зиёд аст. Махсусан дар бозии клуби марказии варзиш Артиш ва Регар ТадАЗ шумораи зиёди кортҳои зардро мо мутаваҷҷеҳ шудем, ки ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки дағалрафтории бозигарон хеле ҳам зиёд аст дар майдон. Вале назар ба даври аввал ин ҷо корти сурх набуд дар даври дуюми чемпионати мамлакат. Хуб, бинандаи азиз, ин ҳам омори даври дуюми чемпионати Тоҷикистон буд, ки манзури шумо гардонидем, ва мегузарем ба ҳайати рамзии давр, ки 11 нафар беҳтарин бозингар ҳоло ба ҳайати рамзии давр шомил шуданд. Албатта, ин футболбозоне ҳастанд, ки дар мавқеъҳои худ натиҷаҳои хуб ба даст оварданд. Хуб, албатта, мутаваҷҷеҳ мешавем, дар хати дарвоза ин ҷо дарвозабони беҳтарин аз клуби марказии варзиш Артиш интихоб гардид, дарвозабоне, ки ҳоло барои мо он қадар ошино нест, вале бисёр хуб дурахшид. Шумо бозии ӯро тамошо кардед. Я смотрел, значит, у ЦСКА вратарь, который был легионер, они позвали, он получил травму, вынужденно поставили этого мальчишку, парня, ну, парень стоял очень здорово. Он вытащил два-три момента, когда Регар должен был забивать мяч, а когда команда чувствует, что у них в воротах надежный тыл, они играют смело и уже раскованно. Бале, хуб, дар хати дифоъ Бекатал Тони аз Хатлон, Иззатулло Рузиев аз дастаи клуби марказии варзиш Артиш, Ҳусен Нурматов аз Истаравшан ва ҳамчунин яке аз бозингарони начандон ошнос барои мухлисони футбол аз тими Истаравшан дар канори рост қарор гирифт. Дар марказ бошад, мо мебинем, боз ҳам Оятулло Сафаров аз тими Файзканд қарор гирифт, Идрис Амину аз клуби марказии варзиш Артиш, Ҷаҳонгир Эргашев аз тими Хуҷанд ва аз канори чап бошад, футболбоз аз тими Истаравшан Камолов мавқеъ гирифт дар ҳамин ҳайат. Ва дар хати ҳамла ҳамлагари дастаи Хуҷанд ва ҳамлагари дастаи Файзканд қарор гирифтанд, ки онҳо барои пирӯзии дастаашон саҳми арзанда гузоштанд. Мураббии беҳтарин давр мураббии дастаи Файзканд аст. Хуб, дар мавриди мураббии беҳтарин шумо чӣ гуфта метавонед? Ну, тренер команды Файзканд сумел сплотить команду. Команда, которая проиграла 5-0 в первом туре и выдала матч, где обыгрывает команду Исхата, одного из претендентов на то, что, как они говорили, борьбу за тройку призеров в чемпионате, поэтому я бы поставил его, я поставил его, что он действительно смог команду поднять до такого боевого духа и вывести команду на такой. Бале, хуб, беҳтарин бозингари даври дуюми чемпионати мамлакат ҳамлагари дастаи Хуҷанд шуд, дӯстони арҷманд. Легионери ин даста, ин нафар, албатта, Сергей Сканян мебошад, футболбозе, ки ба ҳайати дастаи Хуҷанд нав омадааст. Маҳорати ӯро чӣ гуна шумо арзёбӣ мекунед дар муқобили тими Равшани Зафаробод? Ну, при счете 0-0 в первом тайме Схинян взял на себя игру, повел команду, забил прекрасный гол, обыграв несколько игроков соперников в своей штрафной площадке, забил гол. Я думаю, что это и по тому, что лидерские качества у него есть, я выбрал его. Бале, Хуҷанд 2 сол пайҳам мешавад, ки ҳамлагарони хубро ба ҳайат ҷалб мекунад. Соли гузаштаам Артём Сердюк яке аз футболбозони хуб буд, ки рафт ба чемпионати Баҳрайн, ва ин футболбоз албатта ба ҷои ӯ бозӣ мекунад ҳамин ҳоло ва фикр мекунам, хубу арзанда ҳам бозӣ кардааст. Ва аз фурсат истифода бурда, ин бозингарро ҳам табрик мекунем ба хотири он ки беҳтарин бозингари даври дуюм аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш шуд. Хуб, дӯстони арҷманд, акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҷадвали мусобиқа, ҷадвале ки мавқеи 10 дастаро муайян кардааст баъд аз ду даври рақобатҳо. Истаравшан бо чаҳор хол дар зинаи аввал, Хатлон ҳам чаҳор хол дорад дар зинаи дуюм, Хуҷанд, клуби марказии варзиш Артиш, Эсхата ва Файзхан сехолӣ доранд. Регар Тадаз, Равшани Зафаробод зинаҳои ҳафтум, ҳаштумро ишғол мекунанд. Хоб, Истиқлол бозиашро баргузор накардааст ва Равшани Кӯлоб дар зинаи охир баъд аз як бозӣ қарор дорад. Дар даври дуюм онҳо озод буданд ва акнун дар даври сеюм бозӣ баргузор мекунанд. Хуб, мутмаин ҳастед, ки Равшани Кӯлоб натиҷаҳои хубтарро метавонад ба даст оварда бо ин ҳайате ки дорад? Конечно. Равшан Куляб еще будет обыгрывать команды, будет обыгрывать соперников и поднимется. Аммо дар дерби Хатлон шикаст хӯрд даста аз Хатлон. Первые два-три тура они ничего не дают. Ну, я же говорю, мы посмотрим, когда пройдет 6-7 туров, и тогда будет четко ясно, какая команда за что борется. Сейчас здесь каждый тур будут позиции меняться, и никто не будет говорить, что команда на 10-м месте или на первом месте. Бале, ташаккур. Ва дар даври сеюм, дӯстони арҷманд, дар охири ҳамин ҳафта чаҳор рақобати дигар баргузор мешавад. Файзканд бо тими Хуҷанд рақобат мекунад. Бозии Истиқлолу Истаравшан мавқуф гузошта шудааст бинобар сабаби иштироки дастаи Истиқлол дар Лигаи қаҳрамонҳо. Регар Тадаз бо Равшани Кӯлоб, Хатлон бо Равшани Зафаробод, Эсхата бо клуби марказии варзиш Артиш. Бозӣ аз ҳама ҷолибтар ба назари шумо дар ин давр кадом рақобат аст ва метавонем бигӯем, ки бозии марказии даври сеюм? Наверное, Файзканд Худжанд будет очень интересная игра. Ва аз мухлисон ва ҳаводорони футбол ҳам даъват мекунем, ки ба варзишгоҳ оянд, ин бозиҳоро тамошо кунанд. Шабакаи варзиш ва футбол бо имкони даст додан метавонад баъзе аз бозиҳоро мустақиман манзури бинандаҳо кунад. Хуб, умедвор ҳастем, ки дар даври сеюм рақобатҳо ҷолибтар мешаванд, яъне ҳангомаҳо ҳам зиёд мешаванд, чунки дар бисёри рақобатҳо метавонем гуфта, ки фаворит кадом даста аст, вале дар асл намедонем, натиҷааш чӣ гуна ба анҷом мерасад. Аз Тоҳир Муинов изҳори сипос мекунем барои ширкатшон дар барномаи 90 дақиқа ва ҳатман ҳафтаи оянда боз бармегардем ба студия ва роҷеъ ба бозиҳои даври сеюм ҳам ҳарф мезанем. Ва дар ҳамин ҷо барномаи 90 дақиқа ба анҷом мерасад. Дӯстони арҷманд, то нашрҳои дигар сиҳатманду пирӯз бошед. Хайр.